Салом, Ахбори Озодӣ аст ва ман Хиромон Бақозода. Сархати хабарҳои соат аз ин қарор аст. Нархи мусофирбарҳо дар Душанбе тахминан 30% боло рафт. Бисёр сокинон мегӯянд, маош ҳам баробар бо ин бояд боло равад. Уже дуздияи. Ягон сум ягон касаҷот кардан. 6 рӯз аст нопадид шудааст. Падари нобино, ки се писарашро ба артиш фиристод, мегӯяд, писари чоруму нигаҳбонашро аблава карданд. Я бачам дорум нашида ёрдамта. Шаҳрдории Душанбе мегӯяд, дар чаҳорчӯби генплан хона-музеи Садриддин Айнӣ бояд тахриб шуда, ба ҷои дигар кӯчад. Мунаққидон ин тасмимро таҳрифи таърих меноманд. Ҷанозашо аз он ҷо баромад барои хотири он ки як ҳодиса, як чиз таърихист. Сокинони Душанбе рӯзи дуюм аст, ки дар шароити нархҳои нави роҳкиро ба сар мебаранд. Афзоишро мақомоти шаҳр бо болоравии нархи сӯзишворӣ рабт медиҳанд. Қимати билети автобусу троллейбус, маршруткаву таксиҳо тахминан 30% афзуда ва бисёриҳоро нороҳат кардааст. Вале саволи асосии мусофирон ин аст, ки чаро баробар бо афзоиши нархи расмии роҳкиро даромадҳои расмӣ зиёд намешаванд. Ҳамкорони мо Мулло Раҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин гузориш медиҳанд. Боло рафтани нархи роҳкиро дар нақлиёти ҷамъиятии пойтахт ин мардро чунин хашмгин кардааст. Ӯ бо интиқод аз ин қарор мегӯяд, мақомот мебоист аввал маошу нафақаи мардумро зиёд мекарданд. Ин мард 330 сомонӣ нафақа мегирифтааст ва мегӯяд, аксарият даромади кам доранд. Ягон сум ягон касаҷот кардан. Одамо 300-500 сум мегирад, кида мераса? Кида мераса? Ҳар як кӯдак дарс меравам, меояд, вайда уқа пул. Ойлик чандай? Як бор фикр кунед, пенсия чандай? Қинай зиндагӣ. Мо розием, дунё тинҷиай, амониай, хубай, хушрӯай. Хай як маблағам зиёд кунанд, да? Ойлика. Одами ойлик хӯрда бисёр қин шид. 2,5 сум маршрут мегирад. Агар мисол мегирам, а як хона 4-5 хонанда боша, отай вай бигира 700-800 сум бихӯра ё ин ки мошинпулӣ кунад. 2 рӯзи ахир дар нақлиёти ҷамъиятии пойтахт чунин нидоҳо зиёд ба гӯш мерасанд. Зоҳиран онҳое аз нақлиёти ҷамъиятӣ истифода мекунанд, ки илоҷи дигар надоранд. Нами имрӯз ман қат як шофёри нами маршрутка ман ҷанг кардагиам. Барои чӣ? Барои нами роҳкирошон. Қатимон ҷанг, на бевамон мемонанд, на як гапҳои қабе гап мезананд. Ха чӣ кор кунем охе? Муроҷиат мекунем одамода, ки мисоли гап даъвои моро, арзи моро бишнаванд, ки мисол ҳамина кам кунанд охе. Дар идораи Душанбе нақлиёт ҳозир нашуданд дар ин бора суҳбат кунанд, вале ин ниҳоди зертобеи шаҳрдори Душанбе моҳи гузашта дар хабарномае гуфт, далели боло бурдани роҳкиро ба гарон шудани нархи сӯзишворӣ ва қисмҳои эҳтиётӣ бастагӣ дорад. Ронандагон ҳамчунин далелҳоро пеш меоранд. Ин агар қимат намекарданд, кори шумо ба зарар мешуд? Ха зарар намешавад. Сарка 12 сомон. 100 сомон да сарка мерезад. Маршрутка хеле бисёр. Як рӯз аренда мебурем, як рӯз намебурем. Бино ба тасмими идораи Душанбе нақлиёт аз 10 ноябр гирифта роҳкиро дар автобусҳо 1 сомону 80 дирам шуд. Он пештар 1 сомону 20 дирам буд. Арзиши ҳаракат дар шаҳр бо троллейбусҳо аз 1 сомонӣ то 1,5 сомонӣ боло рафт. Инчунин сафар дар дохили шаҳр дар микроавтобусҳо акнун 2,5 сомонӣ аст. Пештар ин нарх 1 сомону 60 дирам буд. Мусофирон барои ҳар километри ҳаракат дар таксӣ ба ҷои 2,5 сомонии қаблӣ акнун 3 сомонӣ пардохт мекунанд. Дақиқ нест, ки чанд дарсади буҷаи хонаводаҳо дар Тоҷикистон барои роҳкиро сарф мешавад, вале баъди гарон шудани нархи роҳкиро акнун ҳар нафар дар Душанбе барои аз хона то ҷои кор ва бозгашт ҳадди ақал 5 сомонӣ сарф мекунад, ки дар як моҳ 150 сомонӣ мешавад. Ба ин ҳисоб хароҷоти роҳ барои оилаи 4 нафара аз 300 сомонӣ зиёд мешавад. Маоши миёна дар кишвар 1300 сомонӣ ва ҳаҷми миёнаи нафақа бошад 321 сомонӣ аст. Бархе аз коршиносон мегӯянд, баръакс барои қишри ниёзманд бояд имтиёз дода мешуд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Дар Тоҷикистон мавсими даъвати тирамоҳӣ ба хидмати артиш идома дорад. Он то 30 ноябр давом мекунад. Маъракаи навбатӣ бар асоси қонуни нави хидмати артиш сурат мегирад, вале ҷараёни иҷрои ин қонун ба қавли бархи коршиносон ношаффоф мегузарад. Маълум нест, ки чӣ миқдори даъватшудаҳо аз хидмат озод мешаванд. Вале ҳамин чиз маълум аст, ки як хости ҷиддии сокинон барои барҳам хӯрдани таҷрибаи аблава аз байн нарафтааст. Гузориши ҳамкорони мо Муъмин Аҳмадӣ ва Маҳмудҷон Раҳматзода. Писари ин марди нобиноро як ҳафта пеш сарбозшикор ё аблава карданд ва ба хидмати ҳарбӣ бурданд. Ҳоло ӯ барои писари дастёраш ашк мерезад. Инам ай банк сум гирифтам, қатъи он бача дастгирам буд, қатъи ёрдам медод, мара ҳар ҷо мебуд. Мега шаш милиса, мега капитан, мега воркан бурданш мад. То ин рӯза даракша надорам, ки дар ҷой. Падараш намедонад, ки ҳотамшоҳи Аҳтамхон дар кадом қисми ҳарбӣ аст. Ӯ мегӯяд, ки ду писари калонияшро худаш ба хидмат фиристода буд. Ният дошт ҳотамшоҳро низ дар даъвати баҳорӣ гусел кунад, вале ӯро ногаҳон бурданд ва ӯ аз як сӯ барои бенигаҳбон монданашу аз сӯи дигар барои ба зӯрӣ бурдани писараш норозист. Чор бача дорам, ҳар коми амёро ман ба хоҳиши худам аскарӣ роҳӣ кардагим. Гӯш як сол хизмат кард, иша бо роҳӣ кардам. Ёди ман як бача дорум, нашида ки ёрдам бита. Ман инвалид якум группаям. Писари Аҳтамхон Юсупов танҳо нафаре нест, ки дар куҷо будани бачаашро намедонад. Ин зан чанд рӯз боз дар назди комиссарияти ҳарбии Кӯлоб саргардон аст. Ӯ мегӯяд, ки писари ягонаашро ба хидмат бурданд. Ба гуфтаи Моҳпарӣ, ҳуҷҷатҳои якаписар буданашро пешниҳод кард, вале касе ба эътибор нагирифт. Бароям бачам якта писар буд, ман ӯро калон кардам, бачаи дудармай. Ки ман худам бефарзанд, ман ӯро калон кардам, якта писар гузарондем, рафтан ай хона, треза раҳоӣ кардан, дар омадан рӯзи якум ки бачаро наёфтанд. Рӯзи дуюм рафтан, ки бача навай хош хеса гуфта мебурам берун, ки дат шайпас треза рафтан, дат дар ҳавли истодан, бачаро ранг ами баз говори кашта кашта берун баровардан. Акнун Холмурод Амиршоев, писари бистсолаи Моҳпарӣ Амиршоева, дар сафи артиш аст. Моҳпарӣ мегӯяд, ки ӯ даъво хоҳад кард, то ягона писарашро баргардонанд. Мақомот дар Кӯлоб ҳодисаҳои аблава аз ҷониби кормандони милисаро рад карда мегӯянд, ки дар даъвати навбатӣ онҳо танҳо ба кормандони комиссарияти ҳарбӣ кӯмак мекунанд. Ҳоло нақшаи даъват ба сафи артишро 20 шаҳру навоҳӣ иҷро кардааст, аммо нақшаи вилояти Хатлон то ин дам танҳо 54% иҷро шудааст. Даъват ба сафи артиш дар Тоҷикистон ҳар сол ду бор сурат мегирад, баҳор ва тирамоҳ. Аммо дар ҳар даъват сокинон мисли Моҳпарӣ ва Аҳтамхон аз шикор шудани фарзандонашон шикоят мекунанд. Мақомоти шаҳрдории Душанбе қарори тахриб кардани хонамузеи Садриддин Айниро содир карда мехоҳанд дар чаҳорчӯби генплани Душанбе хонамузеи сардафтари адабиёти шӯравии тоҷикро ба ҳудуди боғи навшудаи Айнӣ кӯч диҳанд. Биное ки шоҳиди кору зиндагии Садриддин Айнӣ шудаву ёдгории воқеии таърихӣ ба шумор меравад, ҳоло бо хатари нобудшавӣ рӯбарӯ шудааст. Мунаққидон мегӯянд, ки ин амал таҳрифи таърих аст ва пеши ин кор бояд гирифта шавад. Ҳамкорони мо Искандари Фирӯз ва Шаҳлои Абдулло гузориш медиҳанд. Рӯи ин миз қаҳрамони Тоҷикистон, адиб ва олим, бунёдгузори адабиёти навини тоҷик Садриддин Айнӣ солҳои ахири зиндагиаш машғули эҷодиёт буд. Пас аз 43-юмин солгарди таъсисёбии осорхонаи ӯ дар шаҳри Душанбе он бо хатари тахриб ва кӯч додан рӯбарӯ шудааст. Феълан мо дар саҳни ҳавлии хонамузеи устод Садриддин Айнӣ қарор дорем ва эҳтимол дорад дар ояндаи наздик ин бино тахриб шавад ва шоиёте вуҷуд дорад, ки нусхаи ин бинои хонамузей дар боғи устод Айнӣ дар шимоли шаҳри Душанбе сохта шавад. Мегӯянд, ки далелаш генплан аст, аммо генплан ба ин кор чӣ рабте дорад? Ин мероси фарҳангиву таърихӣ аст. Генплан воқеан вуҷуд дорад, вале дар ин санад ҳам хона-музеи Айнӣ, Турсунзода ва Лоҳутӣ ҳамчун ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ зикр шудааст. Ин ҳама иншоот зери ҳимояи давлат қарор доранд. Ба саре ки тасмими тахриби ин бино омада бошад, намедонам. Магар имкон дорад, ки хона музейро бикӯчонанд? Ба ин хона Бобоҷон Ғафурову Мирзо Турсунзода ва ҳамаи адибони машҳури тоҷику шӯравӣ ба мисли Ғафур Ғулому Чингиз Айтматов меомаданд. Вале дар Ӯзбекистону Қирғизистон касе ба тахриби осорхонаҳои ин ду нафар иқдоми рӯи даст гирифтааст магар? Ба иттилои расмӣ, хонамузеи Садриддин Айнӣ ба ифтихори бузургдошти садсолагии Айнӣ дар соли 1978 бо дастури ЮНЕСКО, Созмони илму маърифати Созмони Милали Муттаҳид ва ҳукумати он вақтаи Тоҷикистон дар манзили собиқи ин адиб бунёд шуда буд. Он кас унҷо зистанд, ҳатто ҷанозашон аз он ҷо баромад, барои хотири он ки як ҳодиса, як чиз таърихист. Уна агар мо бардорем, яъне ҳофизаи мардума дар ҳамин мавриди устод Айнӣ чикор кардем, хатзадагӣ мешавем. Дар пайи иҷрои нақшаи ба истилоҳ генплан ё бозсозии пойтахти Тоҷикистон чандин бинои таърихиву фарҳангӣ аз байн бурда шуданд. Соҳибназарон ин амрро зарбае ба таърихи на чандон дури тоҷикон арзёбӣ мекунанд. Бинандагони азиз, ин гузоришро дар шакли комил дар сомонаи Радиои Озодӣ cw.ozodi.org ва саҳифаи мо дар шабакаи YouTube Озодӣ Видео тамошо кунед. Ҳатман нависед, ки дар ин бора чӣ назар доред. Як оила дар кишвари Перу мегӯяд, баъди ҳамлаи сагашон ба ҷонварони дигар дар маҳалли зист тоза фаҳмиданд, ки саги онҳо дар асл рӯбоҳ будааст. Ин хонавода чорпои худро дар хурдиаш аз як дукони хурд бар ивази ҳамагӣ 13 доллар харида буд ва ба он мисли саг муносибат мекард. Вақте саги онҳо бузург шуд, шикояти ҳамсояҳо зиёд шуд. Чаро чунин шуд? Посухашро аз ҳамкорам Муҳаммад Вафо Раҳматзода мешунавем. Рӯзи душанбеи 8 ноябр аъзои як оила дар Перу рӯбоҳеро, ки ҳамчун саг ба онҳо фурӯхта шуда буд, ба боғи ҳайвоноти шаҳри Лима тақдим намуданд. Тибқи гузориши расонаҳои маҳаллӣ, ҳоло рӯбоҳ тахминан 8 моҳа аст. Ходимони боғи ҳайвонот баъди ҷустуҷӯи 4 рӯза ба боздошти ӯ муваффақ шуданд. Чанд моҳ пеш ин рӯбоҳро тоҷири кӯчакӣ дар канори бозори марказии Лима ҳамчун сагбачаи сибирӣ ба ин оила фурӯхт. Вақтҳои ахир рӯбоҳ бузургтар шуда, ба шикори мурғу паррандаҳои ҳамсояҳо иштиёқ пайдо кард. Баъди таҳқиқи ҷиддӣ аҳли оила дарк кард, ки саги онҳо дар асл рӯбоҳ аст. Ҳомиёни ҳуқуқи ҳайвоноти ваҳшӣ рӯбоҳро ҳадафи тири мадҳушкунанда қарор дода, сипас ба боғи ҳайвоноти пойтахти Перу супурданд. Дар ин кишвари Амрикои Лотинӣ наздик ба 30 нави ҳайвоноти нодир мавҷуд аст. Аз дасти қочоқчиёни ҳайвонот ба беш аз 50 нави ин ҳайвоноти нодири Перу маҳв таҳдид мекунад. Мақомоти Русия бо дархости Қирғизистон як шаҳрванди Тоҷикистонро боздошт карданд. Диловар Ҷураев, сокини 52-солаи ноҳияи Исфара, дар авбошӣ ва барангехтани низои миллӣ гумонбар мешавад. Дирӯз додгоҳи шаҳри Новосибирски Русия қарор қабул кард, ки ӯ то як моҳи дигар дар боздошт мемонад. Қаблан ӯро бо чунин гумон бозпурсӣ карданд, вале ҳеҷ гоҳ боздошт нашуда буд. Мақомоти Русия гуфтанд, аз ҷониби Қирғизистон барои боздошти ӯ дархости такрорӣ расидааст. Пайвандонаш мегӯянд, ин иттиҳом бофта ва дурӯғ аст. Худи Диловар Ҷураев ҳам гуфтааст, ки гуноҳ надорад. Сафорати Тоҷикистон дар Русия гуфт, ки қазияро зери назар дорад ва аз ҳаққи ин шаҳрванд ҳимоят мекунад. Ва ахбори бештар аз инро аз озодӣ.орг пайгирӣ кунед.